Салом, ман Исматулло ва имрӯз видеои мо дар бораи конкурсе ки дар Аҷоиб ТВ шуда гузашта буд дар бораи ҳамон мешавад. Мо аз конкурс дертар хабардор шудем ва аз акай Акбар хоҳиш кардам ки интизор шавад то ин ки ман ҳамон видеоро тайёр кунам. Ва видео тайёр аст ва тарзи тайёр кардани ҳамон видеоро ба шумо нишон медиҳем дар ин видео. Ва пешакӣ аз шумо бахшиш пурсиданиам ки мо ба телефон съёмка кардем качествои видео паст омадаги аст. Вале ба фикри ман шумода муҳимтараш ёдгирии ҳамон видеомонтаж аст ва барои мо даҳӣ дар кор мешавад де чи асос де чи камера аз ин компютер бо программаи Adobe After Effects. Як рози шумо мебинед аз асоси хеди видео хеле бояд монитор дар ягон сурати яъне ранги сабз боша ва ҳамон ашёе ки мо бояд бигирем дар мобайни монитор омада боша ки мисол дар байни дигар суратҳо мондан осон шавад. Ва бо як чиз дигар аётон набурояд ки як кадри дигар бе ҳамон ашёе ки шумо се ба дафтораш мондагиен гирифта шавад. хуб сар мекунем видеоро дар After Effects мепартоем, як композитсияи нав месозем, дубликат мекунем, контрол копи контрол виставит кати ва он кадре ки вообще-то на китоб вуҷуд дора, на пиёла, на себ ва онҷа меравему кнопкаи рости мишкаро ҷиқида функсияи таймда мерем, яъне ки After Effects ма англисия барои ҳамин таймда мерем. баъд ҷода ҳастай freeze frame яъне стоп кадр онда зер мекунем ки мо стоп кадр бигирем. баъдан видеои асосӣ яъне блогиро вибр мекунему ва онҷа меояд чоркинҷае ки барои вибр кардани видео ҳастай ҳамонро интихоб мекунем ва аиҷа ҳамон рости пиёлаву китоб яъне куҷое ки мо бояд нест кунем ай видео онҷаро ба ҳамон инструмент вибр мекунем. ва ҳатман камтар бо айсай нав бибинед ки мисол сев дақиқи омадаги сев бояд не вақте ки уҷара вибр кардед хиди автоматически маск мебурояд ва маск бари ҳамон маск навистагида эд ҳастай ҳамон эд да болои да зер мекунеду поёнгиш ба фикрам сабтракт навистага сабтракта зер мекунед ва ҳамон китобу пиёла гум мешавад то қа сев мемонад. ва барои перепутат накардан видеои поёнгира номуша дига чӣ монда метавонед. бо видеои блогира интихоб мекунем ва барои даста дар дри монитор дуровардан ӯ боло да инструмент ҳастай ранги сурати ручка бурен ҳамонро интихоб карда дар иҷа ҳамон кунҷои монитора ҷои ҳар куҷояш ки сиёҳай ба ҳамон галочка монда вибр мекунем ва ира монанди ҳамонш боша маск ду мебуроя ба бари маск дуда эд ба ҳамон ранги ӯ якуманги сабтракт мекунем. тамом як қисмаш тайёр шуд. барои ҳарду видеоро як кардан ҳамаша ба мишка вибрат мекунем, тарафи рости мишкаро меҷиқем ва функсияи прекомпоза меҷиқем, ном мемонем дар композитсия оке мекунем ва ин як видео мешавад. боз ба ҳамон инструменте ки гуфтам навранги ручкаи нав истифода бурдед, боз ҳамонро интихоб карда ҷои сабзе ки дар дри экрана ҳамонро ба ҳамон инструмент интихоб мекунем, яъне ки фоли ҷои сабзи экрана ба ҳамон инструмент интихоб мекунем. баъд аз интихоб кардан мо композитсияро бо контрол копи контрол виставит карда дита мекунем, яъне барои монтажу ҳайрон нашидан. баъдан композитсияи поёнгиро
ростша галочка доравая гӯй мекунему онда маск як мебурояд ва маск яка бошад ба он монанди наванги сабтракт мекунем ва композитсияи бологира интихоб карда дар композитсияиологи эффект яъне менюи эффект медурем я кейинг баъд аз кейинг кейлайт эффекти кейлайта интихоб мекунем ва вақте ки эффект биромад ба ҳамун инструменте ки худаш дора ранги ҳамун дри экрана яъне ранги сабза интихоб мекунем то ин ки ранг гум шавад вақте ки ранг нобуд шид мо дар даруни экран ҳар аксе ки ҳар сурате ки худамон бихоҳем монда метавонем яъне ки ман айдри экран себа бояд бигирам барои ҳамин ман як сурати сабади себора интихоб кардам ва сурата бо After Effects мепартоем ва ай ҳама поён оварда мемонем дар рости проектмон ва сурата размери экран мекунем ва чӣ хеле ки мебинед барои ранги онҳо ба якдигар мувофиқ омадан аинҷа эффекти color correction истифода мебарем ман оқа бисёр истифода набурдам барои ки ман оқа дар корам набуд барои ҳамин агар ки шумо бихоҳед бо хубтар яъне рангҳоро интихоб карда метавонед акнун барои себи худро дар паси як себи дигар қарор додан ҳамун сурати себро бо контрол копи контрол ставид карда ҳамун сурати дуюмгира ӯ ду видеои дигадан боло яъне болои болода мебарем ва ба ҳамун инструменти бигем ки ранги ручка он севе ки бояд пешда биёяд ҷои ҳамонро вибр мекунем ва ӯ ба монанди вай метавонад ки севи мо дар паси сев истодагия ва боз ҳам хело ҳам боз реалӣ меояд яъне ҳақиқӣ меояд як мебинем видеои тайёршудаи моро ку чӣ тавр тайёр шуда подписаться ва лайкро фаромӯш накунед то ин ки аз дигар видеоҳои мо ақиб намонед.